дар 9 моҳи соли 2022 дар доираи солҳои рушди саноат бо дастгирии ҳукумати мамлакат саҳми соҳибкорону ҷалби сармоя коргоҳу корхонаҳои муосир ба фаъолият оғоз намуданд. Аз ҷумла дар вилояти Бадахшон 24 иншооти соҳаи саноат, дар вилояти Хатлон 84 коргоҳу корхона, вилояти Суғд 79 корхона, шаҳри Душанбе 22 корхона ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ беш аз 60 иншоот дар соҳаи саноат мавриди истифода қарор дода шуда наздики 3000 нафар бо ҷойи кор таъмин гардиданд. Бо дастгирии ҳукумати мамлакат, вазорати саноат ва технологияҳои нав ва ҷалби шарикони нави рушд, нақшаи амалиётии рушди саноати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 тасдиқ гардид ва барои омӯзиш ва таҳлили вазъи воқеии соҳаи саноати Тоҷикистон коршиносону кормандони масъули вазорату идораҳо ба ҳам омаданд. таҳлилгарони иқтисодӣ дар асоси омӯзиши вазъи имрӯзаи ҷаҳон зарур шумориданд, ки бояд коргоҳу корхонаҳои саноатӣ дар доираи нақшаи кории тиҷоратӣ бунёд карда шавад. дар сурати надоштани дониши иқтисодӣ ва нақшаи мукаммали тиҷоратӣ соҳибкор наметавонад дар ин соҳа муваффақ гардад. ҳадафи асосии лоиҳаи мазкур ин расидан ба 4-ум стратегияи миллии кишвар оид ба ва сурат саноаткунии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дар раванди татбиқи бо муваффақияти лоиҳаи нақшаи амал оид ба татбиқи исlohоти кулли соҳа дар давраи солҳои 2022-2026 бунёди беш аз 870 корхонаи саноатӣ, баланд бардоштани ихтисоси коргарон дар соҳаҳои иқтисод ва саноат, рушди соҳаҳо бо истифода аз энергияи сабз ва технологияҳои инноватсионӣ, афзоиши ҳаҷми маҳсулоти истеҳсолӣ ба 95 миллиард сомонӣ ва таъмини ҳиссаи саноат дар ҳаҷми умумии маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар то 26% дар давраи солҳои 22 ва 26 мебошад. дар ҳамоиши имрӯза иштирокдорон ба масъалаи афзоиши ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ, истифодаи захира ва сарватҳои зеризаминӣ, канданиҳои фоиданок, омода кардани мутахассисони баландихтисоси соҳа, истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва ҷалби шарикони нави рушд дар ин самт бештар таваҷҷӯҳ намуданд. соли 2022 дар доираи стратегияи миллии рушд ва барномаҳои давлатӣ бо мақсади таъмини талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти худӣ ва афзоиши ҳаҷми истеҳсолу содироти он ба хориҷи мамлакат тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда шуд. аз ҷумла дар ин давра дар шаҳри Душанбе 22 коргоҳу корхонаи нав ифтитоҳ гардид.